ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародари азиз, тозаи хуб байн иншаллоh. Худованд ҳар ки ҷое бошед хуб бошед. бародари аввалин дараҷа хоҳиш мекунам бародари барои нами беҳтарин мошинҳо дар мошинбозори Хурғонтепа ҳастем. Просто бародари лайк божа падалиса ки лайк мон гуфтаги любой тарафи бародари мошин харида роиш ки бародари азиз беҳад мошино шамкадаги мошино мемонем аз мошинбозори Хурғонтепа, аз Дубай, аз Корея чандин мошино ҳастай. номерои WhatsApp дамҷа ҳаст. бародари азиз кадоме ки мошинхар нест масалан нарх наво мехоҳ пурса дар комментари дар асфали ма силкаи моно группа ё ки дар WhatsApp назем гӯя ка дар группа моро хуш кунед, дар группа хуш мекунем. ҳар рӯза 15-20 та мошин мепартам. ҳар рӯз 15-20 та мошин ба нарх ба навош мепартам. алло аз ҳаматон рози бошед. бародари азиз лайк божиқ падалиста ки чӣ қадар метавонӣ аллакай ба ҳавои Тоҷикистон абинен. имрӯз кам борон бордистай. алло аз ҳаматон рози бошед. лайки падалиста фаромӯш накунед бародаро. чанд қимати падалиста кунед лайк монед. иншоалло ки видеои мошини беҳтарин нигоҳ кунем. шумо барори тамошо ва барори кор. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. баракат. бародари азиз, як дега Chevrolet Cruze Корея бародари азиз мошинча ҳолаташ ҳолати хубай, моторша нав задагиан бародари азиз, моторчаш 3-4 ҳазор гаштаги бародаро. мошин ҳолаташ ҳолати бениҳоят ҳолати хуб аст бародари азиз. ина мошинчаро нигоҳ кунед. мотор коробкаш гарантия бародари азиз, документаш 1 сола дора ҳама тарафа. мерем даруншо тамошо мекунем бародари азиз. ина полни ход бародари азиз мошинча дарунаш мошини хубай лук дора бародари азиз. мошинча лук дора, автомат нест, механика бародари азиз, старт-стоп ҳам нест бародаро, калитакия. мошинча беҳад мошинчаи хубай, ҳолаташам ҳолати бад нест. ақибшам бародари азиз ҳозир чӣ ҳуш мекард хе хулоси гап ақибшам ина ҳушид бародари азиз пулқатия. мақсад нигоҳ кунед се қопча орда бориш мекунӣ спокойно бародари азиз мерава. хулоси гап конкретно харидори аниқш боша. марҳамат бародаро, метавонед ки ҳаракат кунед, успех кунед. бовар кун мошинча беҳад тоза, газ бензина, гази евро 4 беҳад мошинча ҳар ди гулиштилош кор мекунад бародари азиз, ҳар ди гулиштилош кор мекунад. мошин беҳад мошинчаи хубай, харидори аниқ боша. номеро дар рӯй аст. нархи охирон 63000 сомон. охирон баракат бародари азиз, хундай аванти кадоме харидори аниқ боша. марҳамат 2013 документош 2014 бародари азиз. мошинча мошини хубай, бад нест. беҳад мошинчаи хубай бародари азиз. ина беҳад мошинчаи хубай, мошинча тоза. мотори 1.6 дора. кадоме ки харидори аниқи чотки боша. марҳамат барои такси ҳозир ҳами авенто беҳад мардум ҳамёра пирсидестай. бародари азиз документош то ҳами 2024 охиронша ҳаст бародаро. харидори аниқ боша. марҳамат ина бародари азиз, чотки харидораш боша. ина марҳамат бародари азиз, полни ход мошинчаи хубай, салони кожни бародари азиз, лук дора, панорам надора, лук дора. хулоси гап мошини хубай барои такси, именно барои такси ҳами мақсади гап мезаниша. мошини хубай харидори аниқ боша. охири нарх бародари азиз 97000 сомон гуфта ҳисоби бош. марҳамат бародари баракат бародари азиз, хундаи аванте 2014 документаш 1 сола улитси ҳамаш ҳаст бародари азиз. ина мошинча беҳад мошинчаи хубай бародари азиз. мошин нав даромадагӣ, документош ҳама тараф ина бародари азиз. мошин беҳад мошин тоза, оли гаштагӣ нест дар дуруни Тоҷикистон. мақсад бародаро харидори аниқ боша. ина марҳамат бародари азиз, 1 сола документ дора, утилизатсияшам кардагӣ. мошина бехая ки ин мошин полни бародари азиз, калитакия пешакӣ мегӯм, коробка, мотори 1.6 бародари азиз, 1 сола документ. марҳамат ина бародари азиз. бародари азиз, ина нархи охиронаш бародаро
97,000 сомон гуфтаистай. нархи охирон шайна марҳамат бародаро харидори конкрет мебоша. ҳаракат ку успед ку мошинчара просто мегири ҳайш мекунӣ мегар такси. баракат бародари азиз, хайна мошинчара дидаистен хитон ҳолатша мошин кам кор дора, бисёр не кам кор дора. Мошинча документи 1 сола дора. ина марҳамат маста бародар автоматай 1 сола ҳуҷҷат дора. Мошинчаи хеле бад нест, хубам нест, бади бадам нест. Мошина ман рӯи рост чизе ҳаст мегум бародари азиз. ина мошин дар ҳолати нормалия бо мегум калитаки коробкаш автоматай бародари азиз. Мошинчаи бад нест. Мошинчаи хубай, мошинча беҳад мошинчаи мақсади хеле бугӯи полни расходошия не. ина бародари азиз дуруни қафош ина бародаро ин амҷа ин дестен ина кам хеле ами айду параш дора. А так дига ягон ҷош мошин хе бугӯи мошин расходи калон дора надора. ина и парашам ина бародари азиз кам айду параям чиёш дига ягон ҷош мошинча. мақсад бародари азиз кадоми харидори аниқ боша марҳамат на бародари азиз. ина бародаро 33,000 нархи охирон шад. харидори аниқ точини боша. номеромда бинавис. Алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародари азиз, ина хундай саната мепресиден. ин мошинчаи гибридай бо мегӯ панорам дора, фул шай. як чи дига номерош бо ина падаркай нигоҳ кунед. номерош 4 PR03. марҳамат бародари азиз, номерош падарка фулай гибридча бародари азиз, панорам дора. мошинча беҳад мошинчаи хубай, блуша драйвша бародари азиз. ина бародари азиз салонча полни кожния, полни ход старстоп дора, автомат коробка бародари ҷоно. ина панорам полни боло шӯӣ мешава, полни ход салон кожния бародари азиз. мошинча беҳад мошини хубай, беҳад. ина 2011 бародари азиз, 2011 мошин дар ҳолати хуб қарор дора. документош то охири ҳамин сола ҳаст. харидорои аниқ боша илтимос банависен. нарх навошама дар рӯи экран мемонам. ҳаракат кунен, успед кунен, мошинчара бигирен. ина номерош бо 4 44 номери телефон тамомтар мехари газш мети фақат. алло ҳаматан марҳамат. ина боз як бори дига бародари азиз Toyota Camry 2 бародари азиз 2008 мошинча беҳад мошини хубай. то 2025-06 документош ҳаст. 2008 бародари азиз бо пешакӣ мегумтон мошин дар ҳолати хуб қарор дора. ина марҳамат бародари азиз нигоҳ кунед. полни хол уна кажон соҳибаш. марҳамат на бародари азиз мошинчара бинен. полни ход бародари азиз ина марҳамат мошинча дар ҳолати хуб қарор дора. салонош ина бародари ҷоно кожни нест, кашидагия. мақсад бародари азиз ина хубша мошинча беҳад мошинчаи хубай. Camry 2 бародари азиз марҳамат на нарх навош ҳамаш навистагием. харидори аниқш боша марҳамат бинависен. мошина успед кунен, ҳаракат ки бародари азиз. мошинча беҳад мошини хубай. ҳаракат бай ана мана мошини боби момамон мурдан худо раҳмат ёра. мошиношона савдо дамондаем. марҳамат бародари азиз. мошинча нарх навошам нарх навои дастрас мега. мотори сечка задагия. мошинча ҳолаташ нами ҳолатаи на бародари азиз. ҳолатша бибинен. айбош ҳам бе мегумтон. айбош полни ход мошинча. ина мошина мерем гуфтаю гапо мебинем. ина друнша полни ход тамошо ку. полни дарунаш бо ина лук дора, болош лук дора. мақсад бародари азиз мотори сечка задагиай. номерош ина полни ход то охири умрта ҳайш мекунем. хеле тарах парах када гуфтаю гапо ҳайш мекунӣ. бобиё ҳамин мошин хади гузаштам. шумоам ба ҳамин мошинотон газават мекунен. гуфтаю мардак харидори аниқш боша нархи навоша дар рӯи экран мемонам. занг бизанен бародаро мошини қирғанай. ҳамат бародари азиз як тага Opel
гуфтаи гапо Opel. Не ки бародаро пешакӣ мегӯм ки кам расход дора, нишонтон метиҳам. Ина расходоша бинед бародарои азиз, инам қадар расходчо кам дора. Мошина дардошам нишонтон метиҳам. Мошинчаи хубай, бад нестай. Дути мегел, ина марҳамат бародарои азиз. Мошин чӣ дардое ки дора бародарои азиз нишонтон метиҳам. Ина бародарҷонон дестем, нем ҷои фақат нем ҷои чиёш дард дора. Не пишташ краска мега бародарои азиз. Баршам ҳамун монанд и баракшам уже ҳамих камак кор дора бародарои азиз. Беҳад мошинчаи хубай. Ина марҳамат бародаро. Утилизатсия дора, не ки бародарои азиз документ надора. Утилизатсияш кардагиай. Ина марҳамат бародаро. Даруншам як бор тамошо кунед бародарои азиз. Даруншам тамошо кунед. Мошини хубай. Ина бародарҷоно. Кадом сол ака? 99 солина. Дути марҳамат харидори аниқш боша марҳамат. Номерои WhatsApp дар рӯи экран ҳаст. Срочно ҳаракат кунед, успеҳ кунед. Барака дол мепурсем ки мошин Mercedes не бародарои азиз, Mercedes нест, пахош ба Mercedes ай. Бародарои азиз, ин мошин кияй. Ина мошинчаро бинед, ки мошинчаи фасонай. Беҳад мошини хуб аст бародарои азиз. Ина бародаро мошинча ҳозир мерем аз дарун тамошош мекунем бародарои азиз. Электропакетша бинед бародарои азиз, ҳама тарафа. Мошинчаи хубе бародарои азиз, ҳама чиз кор мекуна. Ин тарафшам бародарои коробка автоматай бародарҷоно. Мошинча беҳад мошинчаи хубе бародаро. Салонча ина мошин салонай. Лук дора бародарои азиз, лук дора мошини хубе. Мошинча ҳама тарафаш ҳаст. Мошин задагиай. Ина бародарои азиз мошинча. Ина ҳама чиз қонун қоидаиша бародарои азиз ҳамаш ҳаст. Ина бародарои азиз мошин харидори аниқ боша, марҳамат бародарои азиз занг бизанед. Мошина харидорӣ кунед. WhatsApp дар рӯи экран ҳаст. Матлаби баракату бародарои азиз, айни ҳол дар мошин бозори Қурған ҳастем. Якта Opelчаи мошини ёфтем. Марҳамат бародарои азиз, 2006 аст. Мотори 1.6 дора. Документош бародарои азиз то охири сол ай. Мошинча номерош падаркай бародарои азиз 4 та як номерош мегири, ҳайш мекунӣ. 2006 документош бо мегум то охири сол. Комплектатсияи мошинро худтон медонед. Пристрӯша бинед, гуфтаи чи калпакам дора бародарои азиз, калпакошам ҳаст. Мошинча беҳад мошинчаи тоза бародарои азиз, ин чиёша ҳамаш бародарои кор мекуна. Бародарҷоно тамоми чиз ҳаст. Механикаи бародарои азиз. Хулоси гап ина дарунаш тоза, ҳак мошинчаи тоза бародарои азиз. Ина мошинча худтон нигоҳ кунед. Мошинчаи Opel Astra мотори 1.6 бародарои азиз. Twinto спортча ина марҳамат бародаро, харидорои аниқш боша, марҳамат нависен. Мошинча дар ҳолати беҳад хуб қарор дора. Номеро дар рӯи WhatsApp экран ҳаст. То дар WhatsApp метавонед дар номерам айни ҳол дар Тоҷикистон метавонед ки занг бизанед.